Ассалому алайкум, ҳамватанон, ҳамшаҳри азиз, ҳаматон аз мебусмем. Мондан гаштоме. Инҷа яке аз кӯҳҳои Исфара. Богарҳои Исфара кӯҳ. Бойгариҳои Исфара. Кӯҳанда ҳамеша бойгарҳое ки кофт кофт дигар расо чизе меёбем. Инҷа ҳар вақте ки тайсо гирифта санг мебарад, санги сафед мебарад. Назарама корро бас карда бурафт зеб шуда бошад мана. Нестан ин сангчо ҳамеша кофта бурафтааст. Инҷа тарафи улоқ мештагӣ ҷо мана. Улоқ ҷо буд ҳозир. Улоқи шаҳри Исфара инҷа мешавад. Мана. Инҷа улоқ ҷо. Улоқ ҷои шаҳри Исфара. Инҷа як вақтиҳо хитоиҳо гирифта санг мебарад. Бо кадом сабаб та инҷа кору ҳафтаҳо рафтааст. Ман инҷа ягон тами Исфараги худоно бошад, соҳибкоро ҳаминҷа гирифта пеш бабаранд мешавад. Инҷа таки бурафташ ки инҷа яъне хеле санг мана. Инҷа кӯҳ намогӯяд, инҷа кӯҳ санг мана. Томи санга рӯяша хоки гитагӣ мана. Вақте ки хоки боло гирифта мана инҷа тамом мана санг будааст. Ин сангҳои вай. Қаҳва зада мешавад тагои хонаҳо ай ку. Сокал мегӯяд ми сокал зада мешавад ё хушрӯкар буригар буручатка мешавад ин. Сахт сангҳои сахт. Мана мегӯям соҳибкорҳо бошанд инҷа гирифта корро сар кунанд мешавад. Китайсо, хитойҳо чизе кадом сабаб ки бурафтаги та инҷа. Ҳадисҳо инҷа инҷа кӯҳ ҳамаш мана. Инҷа кӯҳ инҷа бетон мана. Кӯҳ ҳанда хел санг мана. Қават қават санг мана инҷа кӯҳ ҳамаш. Истоми инҷа чақадар инҷа мана. Мана хел сангҳои бурида бурида монда бурафта будааст мана. Мана истоми санга як метр 2 метр будааст дарозиш. 2 метр ки ҳамаша бурида бурида мондагӣ. Соҳибкорҳо аями мана. Инҷаям варианти гандум рӯзгор мана. Барои ободии ватан, ободии Исфара мана. Худо хоҳад анҷом додани чаққа санг бубурад, миллион миллион квадрат ҷан санг ҳабзир. Бурчатка ман назарам бурида мешавад. Аку блок намедонам таи мумкин блок ҳам шавад инҷа. Ҳамин замин ҳозир араст, ҳамаш санг инҷа. Кӯҳ инҷа санг санг. Баъзе ҷо шахӣ мешавад, инҷа ҷои шахӣ ба вай будааст. Санг мана. Тона ҳамаҷо мана. Ҳар ҷо тикра. Хитоиҳо вай мондагӣ. Корро сар карда бурафтагӣ. Мана ин тагои кӯпруку ҳамхел мостоба мана. Тикра меҳмонӣ рост карда бурида. Гаҷ бо инам гаҷ назарам ба сахт. Ин ганда сахт мана. Мана. Гаҷ бо ин гаҷ бо ин будасу сахттар. Худи пеноблокҳо ва пиешида. Гаҷи набудам будааст. Мана. Дитои ҳамшаҳриҳо рафташ кардем ҷозир тагои кӯҳ ҳамаш ҳамихел санг инҷа. Ин мана чоркунҷа кардам бурида монда будааст мана. Баландиш 5 бошад тикра хузиштам карда мешавад. Ғиштчакара заня мешавад. Худуя мо не россиянги облицовочный ғишт мегӯяд. Худи облицовка бо ин кара қолиб кара вай куниам бор муштааст. Мана тикара, мана назарам ба анча ваҳо буридиги тика, мана мана то инҷа хитобаҳо анчи инҷа кор. Мана болош хоку тагаш, мана хеле санг муштааст. Шахие ки вақт кара мешавад, ғишт сохта мешавад, брусчатка сохта мешавад, блок ҳам сохта мешавад. Ҳозир ман ина бинем чи, мана мен ҳозир инҷа ҳай, мана худи якта блок бо ин калониш қолибаш чиқадр санг кирим дедма. Вазниша бинем чи, вазнаш чи хел, вазнашам қариб блок мешавад. Мумкин блок камтар вазн мешавад, аммо блок размери блок майда кара назарам ба созигар нағз мешавад, ҳам сабук мешавад, ҳам ҷо ба часпонданашам пок. Мана ина бинтон, мана инҷа хока, мана чихел кара бурида бошад кӯя. Мана то инҷа чихел, мана инҷа кӯ ҳозир бурафтагӣ, мана худи бетон рехтагӣ боин, худи монолит рехтагӣ боин. Инҷа ҷине ки кӯ кӯя ҳамо болош бурид буридамдаги шудиги. Мана худи, мана ростши то инҷа худи плита буридиги боин. Мана инҷа ҳозир кӯ, инҷа санги кӯ. Мана санге ки мегӯям ку шахинею, ҳамин санги гаҷ нусха гаҷи сал вазмин будааст. Ина назарам ҳар хел вариантҳо шаинанда. Фикр борикак кира кунигар, мана фикр борикак мекунед барои тикира цоколи хоноба задан. Мана фикр мана фикр читоми 2 сантиметр якун бошад тикира, мана фикр занигар, мана цоколи хоноба. Мана худаш ина фикр размер кира бурид монда будааст. Мана ҳамини бенточи, мана цокол ба чӣ хел мешавад. Мана боб ку фикр борикира буригар, худо хади харидорҳо ёфти шуду. Мана камтар ёфта шинда. Мана цокол ба зида рангвор кунигар янда бошад. Инаш размери аз ғишт калонтар. Мана мана томи ғишт поину сал калонтар будааст. Ина бемалол бахши зада мешавад назарама. Туш ҳаждами чонузами чанд, туш ҳозир ба 30 қариб. Мана карам сохту ғиштчи сохту баъд меам мешавад. Мана баратар бошад. Мана томи ҳамшаҳриҳо, соҳибкорҳо бошанд, ҳамватанони ягон ҷои Тоҷикистон бошанд, мана гуфтам ку фикр, мана ин фикри цокал бишавад, задам гиде бурдина. Куҷо шуай ганда ё мехи ки размер кара хушро ка чоркунҷам кунед, яъне облицовка бо, яъне Россия боин боли блок ба пеши хона ба обшивка бо мезанед, хушрӯ мешавад ҷои штукатурка ба. Мана санга ҳамаша коркард кира мешавад. Инҷа бурафташ ки, мана хеле ҷо будааст. Мана мана инҷо бетон, инҷаҳо кӯҳ, сангкӯҳ, сангкӯҳи Исфара. Чӣ хел кӯҳ мо бойгариҳо дорем, бехабар мегӯям. Гаштим, ана ку фаҳмидем. Ҷе шунида будем ки китайсҳо кӯҳи аренда гитта кор кард мекардем гуфта. Ҳозир омада дидем ки назарам блоку номи сохтагида инҷа ба фикрам. Манам инҷа рафташ ки ҳамин кӯҳ, мана томе кӯҳ давомаш кани бодом меравад. Ҳамба соҳибкорҳо бошанд, марҳамат. Мана як корваст мекардам, назм шуд. Халқ ба ё халқ ба мо фоида, худотон ва фоидаи халқ ба ҳам анча. Назм шуд яко. Як дида буройтон. Инҷа мана. Кӯҳҳои Исфара. Исфара буд зебо манзара. Кӯҳҳои рангин дар ва дара. Ана. Ана томи Исфара омои ки. Исфара мана. Зебо манзара мана. Кӯҳҳои рангин дар ва дара мана. Кӯҳҳои сурху сабзу сафеду мошун қатору мана. Мегӯяд ку як вақте амин замина об зер карги тамоми дунё гуфта. Мана мен якта амин ва яш исботаш ки мана мен ҳами ҳамаш обиде ра хушка мана дар необанда ино зиндагӣ мекунад. Мана инҷо ҳама мо бечораҳо баъде ки об замин об зер кард хушк мешавад, инҷо ҳамаш хок шуда мурда мана кӯҳ шуда мондагӣ меомана. Томи ра хушка ин бо ин море наздикӣ мекунад. Баҳранда. Мана чизҳои баҳрӣ мана кӯлдане мана бо ин як бор дига тамоми таърихи адам исбот мекунад ки дунё як вақти об зер кардагӣ гуфта мана.